ассалому алейкум. Ба шумо гуфтам дар бораи дар Судан. Дар Судан ман вақте ки рафтагӣ будам 23 сола будам. Ёш будам, не? Одами ёш дар ҷое ки рава химчаки тара чихе ки хам мешканам мизорам. Хаса одами ёш мисем химчаки тара. Ман дар ҳамун Судан 5 сола ки истодам, дар унҷа хоксорӣ, чӣ мегӯянд, кам хӯро шудан, ба қадри инсон расидан, камбағалона зиндагӣ кардан, боёро нигоҳ карда ҳавасманд нашудан, ба қадри падару модар расидан, ба қадри хештао расидан, ҳама чӣ мегӯянд сахтиҳои зиндагиро тоқат кардан, қирд кардан. Инро бинед ки ман сол дар чӣ ҳастам, чӣ мегӯянд, дар ҳар ҷо ҳастам, зиқ намешавам, барое ки худованд мегӯяд дар ояти Қуръон ки аъузу биллаҳи мина шайтони мегӯяд ла таъасу мин раҳматиллаҳ, аз раҳмати худованд мегӯяд ҳеҷ вақт чӣ нашавен, роҳафтода, дилшикаста нашавен. раҳмати Аллоҳ таоло доим ҳастай. Ина мисол вақте ки таҳаҷҷуд мисол мехезем ки шумо дар бораи таҳаҷҷуд бози шумо гуфтанӣ будам, дар бобати сабр дар таҳаҷҷуд медарояд. Мо сабр мекунем, таҳаҷҷуд ними шав мехезем. Таҳаҷҷуд кадом вақт аст? Мисол ина аз нишастани офтоб то баромадани офтоб мо 3 тақсим мекунем, дар қисми сеюмиш мехезем. Мисол агар ки 9 соат боша, мисол офтоб нишастан то офтоб баромадан 6 соата мегзаронем, дар 3 соати охириш мехезем, намоз мехонем, пеши худованд дуо мекунем, яке дар ҳамун 3-яки шаб Аллоҳ таоло худаш ба осмони мо наздик мешавад, бе малоика дуои моро қабул мекунад. Мегӯяд ки дар чиз як сифатҳои худованд ки ӯ мехӯрад, яъне ки ғами бандаашро мехӯрад, мепӯшонад, айби бандаашро мепӯшонад ва чӣ кор мекунад? ғам мехӯрад, ғами бандаашро мехӯрад, мепӯшонад, айби бандаашро мепӯшонад ва бо сеюмиш чӣ буд? Намехобад, яъне ки шаб дар 3-яки шаб мехезад, меояду чӣ мекунад? Бандаи муъмина мегӯяд ки ҳаст ки касе ки дуо кунам, дуои ӯро қабул кунам мегӯяд. Дар он 3-яки шаб бе малоика худованд дуо, ибодати бандаи муъмина қабул мекунад. Ман одат кардагим ҳамин таҳаҷҷуда, шабе ки мисол ки будилник агар ки мондагӣ бошам, бедор нашавам, ё ки будилник мисол ки мешавад ки рӯзшо надуруст мемонам, ё ки дар ҳамун ҳафта ҳамаи рӯз дар намемонам, дар рӯзҳои истироҳатӣ агар монам, баъд ҳамун вақти ҳамун соата одам вақте одат кардагӣ бошад ку бедор мешавад. Ман худам бедор мешавам. Дар бомдодам хеле бе будилник бедор мешавам. Чӣ қадр ки одам одат кардагӣ мисол ки мисол семечка бихӯра ҳар рӯза, ё ки сигарет бикаша ҳар рӯза, ҳам хастае чанд дона бояд бикаша, ё ки одат кардагӣ ки мисол ки ана чиз ранги ҳам шогирдам айқулло буд, мегӯфт ки гӯшт нахӯрам, сарма дар мегирад. Одатш ҳамин буда, мисол гӯшт агар нахӯрам, сарма дар мегирад мегуфт. Ана одати ман ина ки вақте ки мисол ки ҳамун 3-яки шаб таҳаҷҷуда бедор мешавам, барое ки организм одат кардагӣ хабар метиҳад соҳибша ки бихел вақти намози таҳаҷҷуд, ё ки бомдода ҳам мехел, намозҳои рӯза ҳам мехел, одам одат мекунад. Одам ба чизе ки одат кардагӣ боша ку ҳамун физиологически организми одам хабар метиҳад ки ҳамин корро бояд ки ту бикунӣ. Чӣ қадр ки инсон гишна мешава, меравад ку хурдани, ҳам хастае, ташна мешава, меравад мисол ки об менӯшад. Ҳамин чи ҳамин хелае, ибодат кардан ҳамин хелае. Вақте ки ибодат кишид, организм одамро бедор мекунад ки хел вақти мисол намози таҳаҷҷуд, хел вақти намози бомдод аст. барои ҳам вақтон агар ки одат кунонӣ хуб аст. Мисол дар 3-яки шаб бо худованд ҳеҷ кас шуморо намебинад, танҳо ба танҳо, бе малоика, бе ҳеҷ чӣ гап мезанӣ худованд қатъи, ҳам хастае. Аҷоиб ҳамун ҳолате ки ҳеҷ кас намебинад ба ғайри ҳамун банда худаши худованд каса розидил мекунанд. Чӣ розе ки мекунем ба худованд ку худованд ба орзуотон мерасонад. Мане ки ман худованд ба шумо мисол меорам ки чӣ қадар орзуҳое ки дар ҳаётам кардагим ба даст овардагим. Бале, ҳатто духтуро ба ман мегуфтанд ки ту кӯдакдор намешӣ, мегуфтанд дар охир. Гуфтанд ки ту синну сол рафтагия, духтуро гуфтанд, баъд гуфтанд бисёр сабабҳо оварданд, намешӣ мегуфтанд. Ба ман келинмон гуфт ки ту Фирӯзахон, ту дуои худа дорӣ, ту бо вақтҳои худа дорӣ, дуо кун мешӣ кӯдакдор иншоалло. Ба ман ҳамин рӯзаи душанбе панҷшанбе мегиштам, дар рӯзакушоӣ дуо мекардам, таҳаҷҷуда дуо мекардам. мебинед худованд қад чӣ хел дуо мекардам. Мегуфтам худовандо, худо дар Қуръон фармудае ки аз раки ҷона ба банда ба мо ту наздик ҳастӣ. Ё Аллоҳ таоло аз раки ҷони мо наздик ҳастӣ. Худовандо, дар Қуръон фармудае ки дуо кунед, дуои шуморо мустаҷоб мегардонам. Ман банда ҳастам, маро духтурам мехоҳад гуфтаган дуои маро ба даргоҳ қабул кун, ман фарзанд мехоҳам.
касе ки фарзанд мехоҳад дар ин таҳаҷҷуд агар бихелен дуо кунен, айни дуо кунӣ, лекин бовар кунед ки ҳамн дуо ҷавобаш мебиёд. Не ки саросима шудан кор нест барои ҷавоби дуо гирифтан. Дуо мекунем, сабр мекунем ки ҳамн дуо кай ҷавобаш мебиёд. Саросима шудан кор нест. Чӣ ба ман шав дуо кардам, саҳари хестам кор нашид, ё ки не 1 мудда нашид, 2 мудда нашид. хости худовандай. меша дар насиби мо бошам кор меша. Не ки набоша, нашава, ин худованд худаш беҳтар медонад ки чӣ ба нашид. ин меояд ки он чӣ ки худованд дод шуд дар ҳаёти мо неъмат аст, он чӣ ки надод нашуд ҳикмат аст. хоб, лайк мондан, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед. Медорам шумо.